саломи бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Имрӯз дар барнома ҷамъбасти даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар пойтахти кишвар, риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, ташкили чорабинҳои омӯзишӣ дар ин самт, роҳандозӣ намудани озмуни вилоятии ихтироъкорон ва навбарони Наврас дар вилояти Суғд. шарҳи хабарҳо. ғолибони озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар соли 2020 муайян гардид. Тибқи назарсанҷии ҳайати ҳакамон аз 146 нафар ғолибони даври дуюми озмуни мазкур, 66 нафари онҳо соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд. шоҳҷоизаи озмун Насиби Далер Тилоев аз шаҳри Душанбе аз рӯи жанри академии композиторӣ, яъне оҳангсозӣ гардид. идомаи матлаб дар суҷаи омода намудаи ҳамкорамон. даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор гардид. озмун бо иштироки тамошобинон дар толори театри мазкур ҷараён гирифт. ҳадаф аз баргузории озмуни номбаршуда дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, рушди менбаъдаи малакаву маҳорати касбии онҳо, баланд бардоштани мақом маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари иҷрокунандагӣ ва эҷоди асарҳои нави мусиқӣ, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлолияти давлатӣ, саҳми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бунёди давлатдории навини тоҷикон ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурғановати ниёгон мебошад. бисёри ҷавонҳо аллакай касоне ки ба консерватория майл доштанд, аллакай меоянд, касоне ки аз мусофотҳо аллакай дар ин толор баромад карданд, аллакай бисёрашон мо шунида истодам мехоҳанд ки ба театр омада кор кунанд, ба хонаи радио раванд, ба филармония раванд, аллакай инҳо бисёрашон аллакай чеҳраҳои тайёр, аллакай инҳо вақти камтарак меҳнат кардан дар кор кардан дар кор, ин бачаҳоро пешбарӣ кардан дар кор ки баромади санъати кишвари маро пеш баранд. ин навбат дар озмун ғолибон аз тамоми ноҳия ва шаҳрҳои ҷумҳурӣ дар жанри сарояндагӣ, академӣ, навозандагӣ ва оҳангсозӣ маҳорати худро пешкаши ҳозирин намуданд. Идибек Тошев аз ноҳияи шаҳри Нав яке аз ғолибони ин озмун мебошад ва номбурда соҳиби ҷойи ифтихорӣ гардид. ман хеле хурсандам ки то ин даври охир омадам ва соҳиби ҷои панҷум гаштам ва ин кӯшишу рағбате ки ман кардам ин барбод нарафт. ман дар номинатсияи навозандаи академӣ бо иҷроиши асарҳои гуногуни халқҳои ҳамсоя ман ин асарҳоро иҷро кардам ва соҳиби ҷоиза гаштам. ёдрас мешавем ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат роҳандозӣ гардида, дар он ҳунару истеъдодҳои наврасону ҷавонон дар жанрҳои навозандагӣ, сарояндагӣ, академӣ, оҳангсозӣ, эстрада ва амсоли онҳо санҷида шуда, аз 146 нафар ғолибони даври дуюми озмуни мазкур, 66 нафари онҳо соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд. Зубайд Каримов аз шаҳри Душанбе дар жанри академии сарояндагӣ сазовори ҷои аввал гардид. ман хеле хурсанд ҳастам ки дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда ва ҷои аввалро гирифтам. ман мехоҳам ки дар дигар озмунҳоям баромад кунам ва ҷои аввалро гирам. ҷараёни озмун таи 3 рӯз аз ҷониби ҳунармандону масъулони соҳа ва ҳакамон назорат карда шуд. дар даври ҷанбастии озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман 66 нафар ширкат варзида ба онҳо дар вазъияти тантанавӣ мукофоти пулӣ, ҷоиза ва ифтихорномаҳо супорида шуд. лозим ба қайд аст ки шоҳҷоизаи озмуни мазкур ба Далер Тиллоев аз шаҳри Душанбе аз рӯи жанри академии композиторӣ, яъне оҳангсозӣ, сазовор дониста шуд. даҳгонаи довталабони беҳтарини имтиҳонҳои марказоиндаи дохилшавӣ муайян гардида бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. ин иқдом бо tashabbusi маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ташвиқу тарғиби хонандагон ба донишандӯзӣ роҳандозӣ гардид.
бо ташаббуси маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 шаҳри душанбе маросими тӯҳфасупорӣ ба 10 гонаи довталабони беҳтарин дар имтиҳонҳои марказонидашудаи дохилшавии солҳои 2018 ва 2019 баргузор гардид. Дар тадбири мазкур намояндагони маркази миллии тестӣ, донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ки тариқи маркази миллии тестӣ дохил шуданд иштирок доштанд. Дар ҷамъомад ҳозирин иброз доштанд ки ҳарчанд муайян кардани 10 гонаи довталабони беҳтарин дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ аз соли 2018 оғоз гардидааст, баргузории чунин маросим дар таърихи имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ бори нахуст мебошад. Инчунин тибқи нақшаи маркази миллии тестӣ бахшида ба эълон гардидани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, шуруъ аз соли 2021 ҳавасмандгардонии довталабон аз фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ ки холҳои имконпазири ҳадди аксарро ба даст овардан дар назар аст. мо метавонем барои баланд бардоштани сифати таҳсилот дар зинаҳои гуногун мусоидат намоем. ногуфта намонад ки довталабоне ки имрӯз қадрдонӣ гардидаанд ду ғолибият доранд. ғолибияти якуми онҳо ин сазовори номи донишҷӯ шуданд ва ғолибияти дуюми онҳо ки он ҳам барои ҳар яке аз ин довталабон муҳим аст, ин ворид шудан, дохил шудан ба 10 гонаи беҳтарин ба ҳисоб меравад. ҳамчунин дар рафти ҷамъомади мазкур донишҷӯёне ки ба 10 гонаи беҳтарин ворид гардиданд сухан гуфта, доир ба тарзи гузаштани имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ тариқи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ибрози назар намуданд. хеле хуб дар ёд дорам раванди гузарондани супоридани имтиҳонҳо ва аз ҷумла назорат шудани ҳар як довталаб аз тарафи кормандони марказ, ман будани муошират дар рафти имтиҳонҳо ва назорат шудани синфхонаҳо бо камераҳои назоратӣ ва ҳамаи ин гуфтаҳо дар банда як ҳисси боварӣ ба оне ки танҳо илму дониш имрӯз метавонад ки бар ман кӯмак кунад то сазовори унвони донишҷӯ гардам. аз ин лиҳоз ба тамоми довталабон гуфтани ҳастам ки танҳо ба илму дониши худ такя намоянд, зеро танҳо илму дониши онҳо метавонад ки боиси он гардад ки онҳо сазовори унвони донишҷӯ гарданд. маркази миллии тестӣ ҳамчун усули навини инноватсионии аср ба шумор рафта, он барои бо шаффофияти том гузаштани имтиҳонҳо ва роҳ надодан ба ҳар гуна амалҳои номатлуб ки бо таҷҳизотҳои махсусан хуби муҳофизатӣ муҷаввазонида шудааст иборат мебошад. ман бо ҳамин дастгириҳои ҳукумати давлат ва чорабиниҳое ки аз тарафи маркази миллии тестӣ шуданд, дар соли 2019 сазовори фахрии номи донишҷӯ гардиданд ва ба донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон дохил шуданд. сипас аз ҷониби масъулин дар ин тадбир ба 22 нафар довталабони беҳтарин ки дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ дар солҳои 2018-2019 холҳои баландро сазовор гардиданд бо сипосномаи маркази миллии тестӣ, маҷаллаи илмию методии довталаб, ёддоштҳои Садриддин Айнив ва бо дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. дар маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе миёни хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт чорабинии омӯзишӣ риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ баргузор гардид. тадбири мазкур бо мақсади мукаммалгардонии сатҳи дақиқназарии наврасон ҷиҳати бехатарӣ ва эмин нигоҳ доштани саломатӣ, воқиф намудани онҳо аз ҳолатҳои садамавӣ ҳангоми риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ роҳандозӣ карда шуд. мавзӯъро ҳамкорнамон пайгирӣ мекунанд. дар чорабинии мазкур кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазороти корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, омӯзгорону хонандагони маркази мазкур ва нозирони навраси ҳаракат дар роҳ аз муассисаҳои таълимии рақамҳои 74, 82 ва гимназияи хусусии кафолат иштирок намуданд. гуфта шуд ки тибқи таҳлилҳои оморӣ сол ба сол шумораи садамаҳои роҳунақлиёт бо иштироки кӯдакону наврасон дар миқёси ҷумҳурӣ зиёд гардида истодааст ки ин ҳама аз беаҳамиятӣ ва беназорат гузоштани кӯдакон ва волидони онҳо дарак медиҳад. дар баробари ин масъулин таъкид доштанд ки имрӯз бархе аз волидон кӯдакони худро дар кӯчаву хиёбонҳо беназорат мегузоранд ки ин боиси ба садама дучор гардидани воситаҳои нақлиёт бо иштироки кӯдакон наврасон мегардад. ҳамзамон ширкатдорон зикр доштанд ки аз ҷониби нозирони навраси ҳаракат дар роҳи муассисаҳои таълимӣ дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахт пайваста чорабиниҳои тарғиботиву ташвиқотӣ гузаронида мешавад. мақсад аз ташкилу роҳандозии ин иқдом ин огоҳ намудани ронандагон аз суръати баланди ҳаракат дар роҳ ва пешгирии ҳодисаҳо ба ҳисоб меравад.
البته چاره‌بینی آموزشی است. ما با خوانندگانی که در اینجا جمع آمدند با آنها اوید به قاعده حرکت در راه صحبت میکنیم و مقصد اساسی پیش از همه این پیشگیری حادثه راه نقلیات با اشتراک کودکان نورسان و جوانان در راههای جمهوری تاجیکستان می باشد و در این چاره‌بینی اوید به سبب‌های سرزدنی حادثه راه نقلیات، راه‌های پیشگیری حادثه راه نقلیات را ما با کودکان نورسان امروز نشان می‌دهیم تا که در آینده آنها قاعده حرکت در راه را رعایت نمایند و به خطاگی راه ندهند تا که سببگار سرزدنی صدمه راه نقلیات نگردند. ҳамзамон дар идомаи ҷамъомад ба ширкатдорон дар бораи ҳодисаҳои роҳнақлиёт ки дар соли ҷорӣ ба вуқӯъ пайваста аст наворҳои видеоӣ нишон дода шуд. Инчунин доир ба таъсири қоидавайронкуниҳо дар роҳ ба саломатӣ ва ҳаёти инсон, таъсири қоидавайронкунӣ ба иқтисодиёти мамлакат, сабабҳои сарзани ҳодисаҳои роҳнақлиёт ва роҳҳои пешгирии онҳо маърузаҳо пешниҳод карда шуд. дар баробари ин аз волидон даъват ба амал оварда шуд ки безарурат кӯдакони худро нагузоранд ки ба кӯча бароянд ва онҳоро бештар дар хона, ба китобхонӣ ва дигар корҳои манфиатовар машғул намоянд. сол ба сол дар вилояти суғд шумораи ихтироъкорони наврас афзоиш меёбад. озмуни вилоятӣ ихтироъкорон ва навоварони наврас заминае аст то насли наврас маҳсули эҷодии техникии хешро дар сатҳи ҷаҳонӣ бароҳ монанд. аз баргузории озмуни навбатӣ ҳамкорони минтақавиямон гузориш медиҳанд. дар озмун аз киштиҳои кайҳонию тайёра то зери обӣ намоиш дода шуда иштирокдорон барои ноил шудан ба натиҷаҳои дилхоҳ кӯшиш доштанд. аксари наврасон муассисини макотиби таҳсилоти миёна ва аъзоини маҳфилҳои марказҳои таҳсилоти иловагии шаҳру ноҳияҳои вилоят мебошанд. ҷамшед назаров дар озмун тайёраи бесарнишинро бо худ оварда ба аъзоини ҳакамон муаррифӣ намуд. тайёраашро тӯли 1 солу 3 моҳ сохтааст. муҳаррикаш аз дастгоҳи алафтарав буда камтар ба он навоварӣ ворид намуд. боқӣ монда қисмҳои тайёраро худаш сохтааст. он имконияти то 2 километр баландӣ парвоз карданро дорад. азм дорад баъди хатми мактаб ба донишгоҳҳои бонуфуз дохил шавад ва касби дӯстдоштааш созанда яъне конструкторро идома диҳад. мақсади асосии ман аз сохтани ҳамин ҳавопаймоҳои бесарнишин дар он мебошад ки мо тавонем намудҳои гуногуни ин ҳавопайморо сохта истифода барем. масалан истифодабари ин ҳавопаймоҳо хеле васеъ мебошанд. мисол дар ҳама соҳаҳо ин ҳавопаймоҳоро истифода мебаранд. мисол барои ҳарбӣ, хоҷагии қишлоқ, аэрофотосъёмка, хомӯш намудани оташ истифода мебаранд. иштирокчии озмуни вилоятии ихтироъкорон ва навоварони наврас аз ноҳияи ашт таҷҳизоти рӯзмарраи обкаширо ихтироъ кард. навовари ӯ ғайримуқаррарӣ буда бе истифодаи ягон нерӯ ба кор бурда мешавад. ба курсӣ барои бозии бачаҳо 2 насоси обкашро васл намуд. бачагон баробари бозӣ намудан метавонанд обро аз чоҳ кашанд ки ин барои ҳар як сокини деҳот зарур аст. این کچلکه آبکشی بچگانه به حساب می رود. این برای خصوصیت های زیاد دارد. خصوصیت یکمینش این است که به جریانی برق کار کرده به خف می باشد و خصوصیت دیگری آن برای بلند برداشتن روی خردسالان خدمت می رساند. дар озмун баробари чунин ихтироот дигар навовариҳо низ мавриди назари иштирокдорон қарор дода шуд. хонандагон аз шаҳри панҷакен намудҳои худсохти тракторҳоро ба озмун пешкаш намуданд ки истифодаи онҳо дар соҳаи кишоварзӣ мувофиқи мақсад аст. бино ба гуфти муовини сардори маркази таҳсилоти иловагии вилоят, нафарони ихтироъкору навовар дар вилоят аз ҳисоби наврасон бештар мегардад. маҳсули эҷоди техникии онҳо басод диққат ҷалбкунанда буда мароқангез аст. он рӯз дур нест ки ин наврасон ба қуллаҳои баланди илму дониш сазовор мегарданд ва барои пешрафти илму техникии тоҷик саҳми арзанда мегузоранд. ҷавонони наврасони мо барои ихтирои сатҳи ҷаҳонӣ омода мешаванд ва барои фатҳи қуллаҳои баланди соҳаи техника, барои фатҳи кайҳон омода мешаванд ва тоҷикистони моро дар сатҳи ҷаҳон муаррифӣ мекунанд. баргузори чунин озмунҳо барои сайқили дониши наврасон, дарёфти чеҳраҳои нав, табодили таҷрибаҳои пешрафта мусоидат менамояд. китоб манбаи ягонаи пайдоиши илму дониш ва фазлу эҳсони инсонӣ комил ба шумор меравад. китоб ба инсон беҳтарин розҳо, маълумотҳо ва махсусҳои зарурии ҳаётофаринро ҳадя месозад. китоб беҳтарин ёвар ва маслиҳатгари касб буда ҳаёту зиндагӣ, кору фаъолият ва донишу масъалаҳои нав ба навро меомӯзонад. гузориши омада намудаи ҳамкори минтақавиямон Фирӯз Талабзода идома бахшии мавзӯст. китоб беҳтарин дӯстдору ғамхор, нишондиҳандаи ҳаёти осоиштаву мададгори инсон аст. китоб манбаи ягонаи пайдоиши илму дониш ва фазлу эҳсони комил ба шумор меравад.
китоб беҳтарин ёвар ва маслиҳатгари касб буда ҳаёту зиндагӣ, кору фаъолият ва донишу масъалаҳои нав ба навро меомӯзонад. имрӯзон насли наврасу ҷавон инро дарк намуда ҳамарӯза ба мутоилаи китоб машғул мегарданд. хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 52 шаҳри Кӯлоб ҳамарӯза ба китобхонаи муассиса омада ба хондани китобҳои бадиию дарсӣ машғул мебошанд. исмоилова Оиша дар муассисаи мазкур дар синфи 4 таҳсил менамояд. он чун дигар ҳамсолонаш завқи баланде китобхонӣ дорад ва хондани китобро барои ҳар як инсон муҳим арзёбӣ менамояд. خوندن کتاب برای آن به انسان مهم است که ذخیره لغویش بیشتر می شود. کتاب برای آن هر یک شخص برای آن کتاب می خواند که نطق خود برا شود و از دنیا با خبر شود. هر یک شخص نمیتواند تنها کتاب خواند، میتواند بلکه با معلم، با مادر و والدان خودش بخواند. خوانندگان مؤسسه مذکور امسال در آزمون جمهوری فروغ صوبی دانایی اشتراک نموده راحت به دورهای منبع گرفتند که این همه از خواندن کتاب‌های زیاد منشأ میگیرد. شریفова آمینه نیز خواننده صنف 4 این مؤسسه بوده. بعد انجام درس‌ها با کتابخانه مؤسسه آمده با مطالعه کتاب می‌پردازد. در کتابخانه مذکور برای خوانندگان مؤسسه همه کتاب‌های بدیع و درسی پر مهیا گردیده است. ما برای آن کتاب میخوانیم که ذخیره لغوی ما بسیار شده، از تاریخ ملت خود آگاهی پیدا میکنیم. هر یک شخص باید همیشه کتاب خواند. من کتاب غزل‌های کمال خوجندی، غزل‌های لایق شیرعلی، مادرنامه لایق شیرعلی، دروغ مؤلفش عزیز، بوکوتی پنتیلف، افسانه‌های روزبه مولانزاده، چیستان‌های روزبه مولانزاده و دیگر کتاب‌ها را مطالعه کردم. واقعاً کتاب سرمایه خیرات، ثروتی بی‌بها، کنی گنج و معرفت و جمع الفاظ نکوس که انسان را به راستی و راستکاری، خردمندی و مردانگی و متانت و بزرگی هدایت میکند. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 13 ناحیه شغنان برای خوب گذرانیدن فصل تیرماه زمستان سالهای 2020-2021 آماده است. همچنین طبق نقشه راهبران مؤسسه ها از حساب کارمندان 30 تا تشکیل گردیده است تا آخر موسم حالت زمستان گذرانی از جانب آنها نظارت کرده شود. همکاران منتخبمان در این خصوص گزارش آماده کرده‌اند. برای در سطح لازمی پس سر نمودن دوره تیرماه و زمستان سالهای 2020-2021 تمام ساحه‌ها و خصوصا ساحه معارف چاره‌های لازمی را عملی می‌نماید، زیرا این ساحه با نسل نورس سر و کار گرفته فراهم آوردن شرایط خوب و مساعد برای تحصیل نسل نورس از وظیفه‌های اولین درجه حکومت مملکت محسوب می‌یابد. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 13 جماعت دهات پارشینه و ناحیه شغنان که فراگیر 12 صنفخانه 175 خواننده و 23 آموزگار میباشد برای سپری نمودن فصل سرما از آتشدان استفاده میبرد. جهت منتظم فعالیت نمودن در دوره تیرماه و زمستان سالهای 2020-2021 برای مؤسسه امسال 18 تن انگیش سنگ و 22 متر کوبی هیزم جدا کرده شده است. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی نمره 13 از 2 بنا و 12 صنفخانه عبارت است. همه ساله برای زمستان گذرانی برای انگیش سنگ و ایزم از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان مبلغ جدا کرده شده ما خریداری میکنیم. امسال انگیش سنگ 18 تن و ایزم 22 متر کوبی خریداری کرده شد. موافق نقشه باید از 15 نوامبر علامانی رو سر می کردیم، لیکن از سبب خنک بودن باد و هوا ما تصمیم گرفتیم از 11 نوامبر گرمکنی صنفخانه را آغاز نماییم. باید گفت که مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 13 ناحیه شغنان از 2 بنا عبارت بوده. خوانندگان در یک بست تحصیل میکنند، ولی امسال برای ذخیره نمودن مواد سوزشواری و هیزم مسئولین مؤسسه تمام خوانندگان را در یک بنا جا داده طالب علمان در 2 بست تحصیل مینمایند. چمپیونات توجیکستان اوید با محاربه غیرکسبی اونیفای جام بست گردید. در سابقه رسمی که در سال روان بار اول برگزار شد، نزدیک 200 نفر محاربچی از منطقه‌های مختلف جمهوری ما شرکت ورزید. مسابقات با مقصد معین کردن عضوی مکمل منتخب توجیکستان جهت شرکت در مسابقه‌های آسیایی و جهانی تشکیل گردید. گذراندن چمپیونات جهان میان کودکان، نورسان، جوانان و بزرگسالان در سال 2021 به نقشه گرفته شده است. همکارمون با اطلاع بیشتر. مسابقه جمهوری اوید با محاربه غیرکسبی اونیفایت در مؤسسه دولتی مکتب جمهوری مهارت عالی ورزشی اوید با تایکواندو برگزار گردید. در سبقت بجز دسته‌ها از شهر دوشنبه اینچنین از ولایت سوغد و ختلان و شهر و نواحی تا به مرکز اشتراک کرده
барои касб кардани зинаҳои ифтихорӣ талош варзиданд. мусобиқаи мазкур аввалин сабқати расмӣ дар мавсими равон ба ҳисоб рафт ва дар сабқат бештар варзишгарони ҷавон нерӯсанҷӣ карданд. мусобиқаи унифайт аз рӯи муҳорибаи классикӣ ва лайт ё худ гӯштингирӣ ташкил гардид. дар маросими ифтитоҳи сабқат аз ҷониби масъулин арз карда шуд ки яке аз ҳадафҳои асосии федератсияи ғайрикасбии унифайти ҷумҳурӣ тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд буда ба ин васила оммавӣ гардондани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. зимнан федератсияи мазкур аз қабили федератсияҳоест ки дар шароити ҳозира дар бобати инкишоф додани мактабҳои он дар минтақаҳои кишварамон ҳамзамон иштироки фаъолонаи дастпарваронаш дар сабқатҳои мухталифи байналмилалӣ назаррас аст. ҳамчунин кори муваффақонаи федератсия дар омода намудани мутахассисони ҷавон барало эҳсос мегардад. дар маросими ифтитоҳи сабқат ба як қатор мураббиёну устодон ҷиҳати ҳамкории судманд сипосномаҳо тақдим карда шуд. инчунин варзишгарони фаъоли федератсия бо камарбанд қадрдонӣ гардиданд. аз соли 2019 дар конгресси байналмилалӣ намуди унифайти ғайрикасбиро ба гирифтани камарбанд шомил гардонданд ки мо аз соли 2020 сар карда аллакай дар мусобиқаҳо барои варзишгароне ки беҳтар дар мусобиқаҳо баромад мекунанд ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сазовори ҷои намоён мешаванд барои онҳо камарбанд тақдим мекунем. чуноне ки қайд кардем, мусобиқа дар ду шохаи унифайт лайт ё худ гӯштингирӣ ва классикӣ сурат гирифт ва сабқат байни ҷавонон аз рӯи гӯштингирӣ ва классикӣ тезутун ҷараён гирифт. хотиррасон мекунем ки сабқати унифайт ду давраро дар бар мегирад. гузаштани монеаҳо баъдан қувваозмоӣ дар болои гилем. дар мусобиқа тим аз вилояти хатло низ ширкат варзид. алалхусус иштироки даста аз ноҳияи Темурмалик шоистаи таҳсин буд. дастаро мураббӣ Маҳмуд Раҳматов омода кардааст. тӯли 4 сол мешавад ки дар ин намуди унифайти ғайрикасбӣ машқ тамрин мекунам. ман дар ин мусобиқаи чемпионати ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал гашт. дар вазни 45 килограмм сазовори ҷои аввал гаштам. ман мехоҳам ки берун аз кишвар баромада парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. ман ва таҳти мураббиам Раҳматов Маҳмуд машқ тамринро идома карда шудам. сол ба сол таваҷҷӯҳи духтарон ба ин нави моҳириба бештар мегардад, ҳолон ки аз ҳисоби варзишгар духтарони тоҷик барандаҳои унвони қаҳрамонии ҷаҳон ҳам кам нестанд. бо мақсади тарғиби унифайт байни духтарон мунтазам мусобиқаҳо ташкил карда мешавад. ду нафар шогирдони худам ки дар як тоаш аз синни 14 то 15 ва як тои дигараш аз 16 то 17 сола дар ин мусобиқа баромад мекунанд ки аввалин мусобиқаи онҳо мебошад ва ин мусобиқа хело дар дараҷаи олӣ баргузор гашта истодааст ва ташаккури худро ба президенти федератсияи унифайт баён мекунем, чунки бисёр мусобиқаҳоро рӯз то рӯз аллакай беҳтар намуда истодааст ва духтарҳо ҳам дар ин мусобиқаҳо бисёр иштирок варзида истодаанд. дар ин мусобиқа ман дидам ки ин мусобиқа бисёр нисбати дигар мусобиқаҳо духтаронаш бисёртар буд дар синну соли 14, 15, 16, 17 ҳамин гуна. хотиррасон мекунем ки соли ҷорӣ бо иллати бемории ҳамагир мусобиқаҳои барунмарзӣ ба таъхир гузошта шуд. соли гузашта бошад варзишгарони ватанӣ аз мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ ҳамагии 23 медал, 8 тилло, 9 нишони нуқра ва 6 ҷоизаи биринҷиро ба хазинаи варзиши тоҷик оварданд. зимнан дар моҳи августи соли равон дар рӯзи варзишгарон ба як қатор мураббиёну варзишгарони федератсия ҷиҳати фаъолмандӣ нишон додан дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта бо унвону ҷоизаҳо қадрдонӣ гардиданд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолиби диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.